Як як бояд дута телефони А56 акамон онлайн заказ кардеса. Худо хоҳад, мепурсем, ки ай куҷо заказ кардаги акамон. Салому алейкум, ака. Созен, хубе, саломатиё хубанд? Бародари, телефонҳоро ай куҷо ишуда шумо заказ кардесен, ай кадом адрес? Адресҳо заказ кардесем, ака, ай магазини Реал Айфон. Дута заказ кардагӣ будем, бо мақбул шуд дутаи дигар. Гап нест, ака, рӯзои нағз истифода кунӣ, ака. Акамо Самсунги А56 дута харидорӣ кардагиан. Чанд сум ғарид, ака, як донааш А56 556? 29 500, хеле арзона бо ай чо дидем, қиматтарак буд. Гап нест, ака, рӯзои нағз истифода кунӣ. Подаркои акара мекушем як як. Подаркаи акамон буромад а якта машинка универсальная ва айка подаркаи дигаришон буромад якта подарка соати дастӣ. Бачаҳакои Реалфонда чӣ гуфтан ин, ака? Биёям бачо, наёям подписчикош? Биёян, ҳамҷа харид кунан, ҳамаш телефонҳои арзони арзон да ҳами шумо, ака, бо насиб кунад, айфонам заказ мекунем. Агар шумо дар намхои телефонҳои А56 ки дигар моделҳо дар кор шуда бошанд, қатъи подаркош рақамҳо дар рӯи экран, метавонем, ки занг занем. Доставка ҳамаи тараф дорем.